Салом алейкум, бародари ман. Ҳозир мо ина қарор дорем дар пеши аэропорти Жуковский. Бисёриё нависонанд ки ака ҳаминҷода кадоме фреб кардиста мардуми тоҷика 10,000 15,000 ша гирифтаиста. Мо омадаем ҳамин ҳодисаро дар пеш мебинем, мефаҳмем барои чи ҳамин кора кардиста. Баъд одамое ки шумо омадаиста ҳамин повороти Жуковскида милисаҳо истодагианд. пеш ҳамин рейси Тоҷикистон рафтан, ҳамаҳо бисёр ғам метавонанд. Барои мо агар битонед шумо ба автобус лучи биёед, шуморо ғам натавонад. Ин ҳаминҷода ҳозир видео рафтаиста. Тирам съёмка мекунам. Я наверам съёмка мекунам. На каком основании вы деньги берете у людей? По поводу меньше. Выходи сюда. А когда поднять, я нигоҳ кунед бародаро, шумо як чиза хато нафаҳмед. Представителое ки дар дарни аэропорт кор мекунанд, вақти рейс дар ёрдам мекунанд, мардуми тоҷика сумкаҳошонро мегзаронанд, чи ман ва ёро дар назар надорам. ман он бизичаҳое ки дар даҳани дари дуромади ма ина мисол гирем аэропорти Жуковский дари дуромадаш да истодаган қати десе милиса дар амуҷа истодагияну ҳаму берун такси вақте ки мефуроянд тоҷикоу сумкаҳошонро чи мекунанд, медаванд пешон медуроянд ҳуҷҷатҳо чи хела документ дори программи амина дори гуфта пурспос мекунану баъд агар ки гӯянд ки не надорем сразу милисада меспораншон бо отдельно ҷудо мекардиян, мегуфтиян шумо истода беса, шумо истода даҳани дари аэропорта истодагиян, мега ду қисм мекардиян, касе документ надора, яъни ман мемондиян ба милиса меомада ҳами вора мепурсидай, баъд ҳамун кадомеш ки ҳуҷҷат надора медроварян дри лифтау дри ҳоҷатхонада мегуфтиян ни қайни қапулте мо корта буд мекунем. ана вайора ман дар назар дорам одамои бедокумента майла ҳама занакҳоро бисёр ғам додастиянд, бачаҳо ё шауқа пурспос намекунанд. ҳамин занакҳое ки амрои кӯдакошонану мисол кам тарсини солшон рафтагиа сист метавонанд гапзанишон систай ҳамуора ҳамихе нигоҳ мекунанд, паҳат психолог да охи ҷудо мекардиян, ҳамин кадомеро нигоҳ мекардиян ки кам тарсистай ҳавая меқапидиян, яъни ма мебурдиян мегуфтиян ни қапулте мегзаронем та ини қапултаи хеле мекунем. ин баёра ман гуфтастам ау тошто представителои сомонаеру представителои компанияҳои тоҷикистони худмон дар дурун местанд, намояндаҳои давлатиянд, хизмат мекунанд. ман ва ёра нагуфтастам, ва ёра ман медонам дар дурун местанд, мардума мегзаронанд, кадомеш русиро намедонанд, хизмат мекунанд, мегзаронанд, ва ё ин корро намекунанд. ин корро ҳам бизичаҳое ки дар даҳанои дар истодагияну қати милисаҳо ҳоли бо қати гайё ҳамкорӣ кардастаудиянд, дар гайё мефурӯхтиянд таксистои тоҷика. кадом таксие ки нелегал кор мекунад мегирифтиянд дар гайё мефурӯхтиянд. ҳоли ва ёшам аллоҳ шоҳида иси ҳоҷӣ қабул кардам, ина ҳоҷиёро иси қабул кардам, иси ҳамин кора бачаҳо қати алоқа да биромадем комрону бародаро қати бовар кам имрӯз асабон хиёл кардам мекафа қариб асабон ба кафидан омада буд. света киштак тапидем шона иними диккасан, иними ди ҳароман. мардуми тоҷик кадомет ки иними одаморо мешиносен дарошон туф кунем, фаҳмидӣ? ино занакҳои тоҷика, ин хе занаки тоҷик гирья дора ки бачаҷон накунами корта, ман документ надорам. ин хе занаки тоҷика бурдагӣ дар дасти милисаҳо супоридагиа, фаҳмидӣ? ин хе бурдагӣ дар дасти милисаҳо супоридагиа занаки тоҷика. иними алкапанае ки мӯи сараш забзар ҷинҷак вайкарагиа ку причир унамо худоро шукр. комронҷон гапат надорам, шеринар хизмат кардӣ. иншааллоҳ хизматҳои ту дар таърих мемонанд, сабт мешавад.